Lada Samara, соли барориш 2001. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Бинед ҳолати балон. Мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика, рӯлош лифт хусусиям. ҳамаи рӯлошам лифт буда. мани ҳолати салони мошин дӯстон. این ҳолати салони қафои мошин. мотор якупай инжектор дӯстон, сӯзишвориш бензин. расход чанде? расходаш 6 литр киди 100 километр мегардад дӯстон. яъни ҳолати мотори мошин. нархи мошин 22000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 689 00 00. Mercedes-Benz очки, соли барориш 2000. комплектасияш элеганс. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, менҷи CD плеер дорад, сентр замок, пробегаш 320 000 километр пробег. мультирол, рӯлош. این ҳолати салони мошин, сиденёш лахтагин бо این сиденёш лифт дӯстон. این ҳолати салони қафои мошин. мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ бензин будааст. гази евро 4 ме. расход чанде? расходаш 10 киди 100 мегардад дӯстон. این ҳолати мотори мошин. ҳуҷҷатош то моҳи январи соли 2022 нархи мошин 65000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 932 01 10. Toyota Alphard, соли барориш 2007. мошин вагони дӯстон, вани намуди бернаи мошин. این сиденёш ҳар хел положение мегашад дӯстон. хоҳитон ин тараф, нахоҳитон ин тараф, ҳама ҷо чихе ки хоҳитон мегардад сиденё полне. мана инҷа ҷои мегаштагиш. мани ҳолати салони мошин. салони қафош дӯстон. این салони пеш. 4 электропакет, центр замок, войначои пеш электроника, коробкаш автомат, титроник, менҷи CD плеер дорад, монитор, мультирол, рӯлош лифт. пробегаш хай маълум не. пробегаш 134 000 километр пробег. мотор 2.4, сӯзишвориш бензин. расход чанде? расходаш 10 та 100 мегардад. این ҳолати мотори мошин.
нархи мошин 120,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 932 0110. Hyundai Sonata соли барориш 2010. Бинед намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Бинед намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Қафошанда 4 паҳроникои қафо буда. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначош электроника, 2 сиденияи пеш гарму хунук, коробкаш автомат, титроник, D+, дӯстон. Инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, мультирол, рӯлош лифт, пробег 204,000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин, сиденияш кожини ҳам, сиденияш лифт. Ман ҳолати салони қафои мошин, сидения қафошам абагреф сидени дӯстон. Боз меним бомаш панорама мана. Мотор 2, сӯзишвориш бензин. Расход чанте? Расходаш 10 та ва 100 та мегардад. 10 та меходад дӯстон. нархи мошин 100,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 81 89 92 718 81 89. Toyota Corolla Verso соли барориш 2004. Мани намуди бернаи мошин. Мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, сентр замок, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад, монитор, калиташ стоп старт дӯстон. Пробегаш сесиду 91,000 километр пробег. ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин. ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.2, сӯзишвориш дизел дӯстони азиз. Мана D4D. расходаш 6 литр да 100 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин. ёдовар мешим, мани ҳуҷҷатош, санҷиши техникиш то моҳи феврала, иҷозати махсусаш 1 сол меад дӯстон. нархи мошин 65,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 307 11 00.